масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ бо мақсади иҷрои қарорҳои дахлдори раиси шаҳри Душанбе ҷиҳати дар сатҳи баланд баргузор намудани даври ноҳиявии озмунҳои шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода намуда, озмунҳоро аз рӯзи 3 март то 1 апрели соли ҷорӣ дар сатҳи лозима ташкил ва баргузор намуданд. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба муносибати ҳавасмандгардонии ғолибон маросими ҷоизасупорӣ баргузор гардид. зимни суханронӣ намояндагон изҳор доштанд, ки дар рафти баргузории озмунҳо аъзои ҳакамон аз ҳисоби омӯзгорони пуртаҷриба интихоб гардида, ҳар як кори хонандагонро баҳогузорӣ намуданд. бояд гуфт, ки озмуни шаҳрии тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм аз рӯи 7 номинатсия ва озмуни шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ аз рӯи 5 бахш баргузор гардида, дар рафти баргузории озмунҳо наздики 250 нафар хонандагони литсею гимназияҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ фаъолона иштирок намуда, баъд аз хулосаи ниҳоии аъзои ҳакамон 30 нафар аз рӯи ҳамаи номинатсия ҳамчун ғолиб муайян карда шуда ба даври шаҳри озмун роҳхат ёфтанд. واقعا هم برایم باعث افتخار است که در آزمون زباندانی جهاندانی از دور ناحیوی به دور شهری راهخط یافتم. پیش از همه میخواهم مینتداری خود را با استادانم بیان نمایم، چون که خدمت تیاری به این آزمون خیلی هم خدمت طلب بود و امیدوارم که در دور شهری نیز جای نمایان را میگیرم. мавриди зикр аст, ки баргузории озмунҳои шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм таҳти сарпарастии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дошта, моро зарур аст, ки дар ин ҷода дар солҳои минбаъда иштироки давталабонро боз ҳам зиёд намоем, изҳор гардид дар идомаи чорабинӣ. дар озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм иштирок карда сазовори ҷои намоён шудам ва дар озмун аз мо талаб карданд, ки ихтироъҳо ё ки ягон дастовардҳое ки барои Тоҷикистон дар оянда дар кор мешавад аз мо талаб карда шуд ва мо эҷодиёт ва ихтироъоти худро пешниҳод кардем. фикр мекунам, ки дар оянда саҳми худро дар пешрафти кишвари худам мегузорам. ман дар озмуни шаҳрӣ забондонӣ, ҷаҳондонӣ иштирок варзида ҷои намоёнро сазовор гардидам. ман миннатдории самимии худ ва кулли иштирокдорони озмуни шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондониро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мехоҳам, ки расонида бошам. аз ҷониби комиссияи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ баҳри ҳавасманд намудани ғолибони даври ноҳиявии озмунҳои шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ва волидайни онҳо бо диплому тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. дар фарҷоми маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони даври ноҳиявии озмунҳои шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ба иштирокчиён ва ғолибони даври ноҳиявии озмунҳои шаҳрии забондонӣ, ҷаҳондонӣ ва тоҷи сари ҷумла ҳунарҳост илм ҷиҳати иштирок дар даврҳои минбаъда муваффақияту комёбиҳои беназирро таманнун намуданд.